Салом алейкум, бародарои аҳли ислом. Ман хоҳари Иззат Амон ҳастам. Ба ҳамаи шумо, бародарои аҳли ислом, гуфтаниам, ки ҳеҷ вақт бовар надоштам аз шумо. Ман ҳама вақт хиёл мекардам, фикр мекардам, ки бародари ман ҳеҷ вақте, ҳеҷ вақт танҳо намемонад. Фақат дар Ютуб мебинам: «Бародар, мо бо туем, бародар, мо бо туем». Шумо дар хонаҳотон дароз кашида, дар ҷойгоҳотон дароз кашида, дар Ютуб менависонед. Аз ин навистанҳои шумо чӣ фоида? Чӣ фоида аз ин Ютуб? Кӣ мегирад, Ютуби шуморо тамошо мекунад? Ба кӣ зарар мерасад аз ин Ютуби шумо? Дар Ютуб киноям тамошо мекунӣ, дар Ютуб ҳамаи чиза тамошо мекунӣ, ягон кас да фоидаю зарараш намерасад. Ютуб шумо бояд ба даст, ба по бояд кор кардан дар кор, берун буромадан дар кор, гап задан дар кор, на ин ки дар Ютуб гуфтан дар кор, ки «Иззат Амон, ман бо шумоям». Манам, ман хоҳараш ҳастам, манам бо ҳамонам. Ман ҳамиҷа 3 рӯз шуд, ман гираву нола карда шиштам, ҳеҷ чиз намебиёд аз дастам. Вақте ки шумо шери нар мегуфтед, мо фикр мекардем, ки шерои наро ҳастанд, шерои наро ҳама кора буд мекунанд. Буроетон охе, берун буромадан дар кор, дари амният рафтан дар кор, дари Вазорати корҳои дохила рафта ҷамъ шудан дар кор. А Ютуб навиштани шумо 100 нафару 1000 нафар ягон фоида нест, барое ки барои бобои донаям шумо навиштед, 1000-та лайк монде. Бобои доная сар надодан ко, 90 сола мусафеда озод накардан. Бародари мана озод мекунанд, вақте шумо линготон болои линг дар хонаотон шиштагие? Барои шумо, айрӯи шумоҳо гап зад акаи ман, айрӯи шумоҳо гиря кард акаи ман, барои шумо гиря мекард акаи ман. Лекин шумо имрӯз фақат дар Ютуб менависонед, ки ман, мо бо шумоем, мо бо шумоем. Аз ин ҳечи фоида нест, бародаро, то агар набуроед берун, доду ғавғо набардорем мо. Ман зан ҳастам, агар бинам, ки як шери нар гуфтагӣ мард буромад берун, ман ба ҳамин зани манам мебуром. Ман наметарсам дигар, манам наметарсам дигар. Бигзор, агар бародари мана кушта бошам, бигзор манам кушам, ман ҳеҷ вақт зинда намонам. Вай, хуни ман буд, ҷигарам месӯзад, дилам месӯзад. 3 рӯз шуд, дили ман сӯхта гирифта барои ҷигари. Илтимос, бародаро, буроетон дари амният, буроетон дари Вазорати корҳои дохила. Ман дар Россия ҳастам, ҳарчи зудтар манам кӯшиш мекунам. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ ба кулли мардуми тоҷик. Ва ҳамира гуфтанием, ки акаи Иззат Амон беҳтарин шахс буд ва ҳамира хоҳонам, ки озодӣ бар акаи Иззат Амон. Акаи Иззат Амон кулли муҳоҷироро хизматча кардагӣ буд ва шабу рӯз хизмат мекард дар ҳаққи муҳоҷиро. Ман мана ёрдам кардага, лично хидма ёрдам кардага акаи Иззат Амон. Худованд нигаҳдораш боша ва озодӣ мехоҳам бар акаи Иззат Амон. Салом алайкум. Ман як шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳукумати Тоҷикистон талаб менамоям, ки Иззат Амонро озод намоед. Ман шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳуқуқҳои конститутсионии худ истифода карда, аз ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон эҳтиромона хоҳиш мекунам, ки Иззат Амонро озод намоянд. Салому алайкум, бародарони ғариб. Озодӣ бар акаи Иззат Амон мехоҳем аз ҳукумати Тоҷикистон, ки ӯро озод кунанд. Бархезед, бародарони ғариб, хомӯш наистед, аз хоби гарон бархезед. Ассалому алайкум, ман Самия ҳастам, шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистон. Я не хочу, я даже прошу освободить Иззат Амона. Свободу Иззат Амону. Ман як шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистон аз давлат талаб менамоям, ки бародар Иззат Амонро озод намоянд. Салому алайкум, бародарони аҳли ислом, бандаҳои мусулмон, бародаро. Баъди дизидани бародари Иззат Амон нигаҳ кине, и коро корои хичванд, и коро корои хичванд бо дар гардани як бародари дига зада. Душанбе, 29 марта. Спутник. И корои корои хичванд, бародаро. Ҳамон инсон мо ягон хуби ама наидем, не ки ҳар як корое ки вай мекард, лично ман, лично гуфти, ҳамун чӣ хеле ки мо ғармиё мегем, ман ёрдам мекардам, да ҳамн бародар сум мепартофтам, ки як бародари дигара ёрдам кунад. Имрӯз ҳамн бародара гирифтиям, бурдиям. Ина ёзмин як пайғома хундум, ки рӯзи 27-ум соати 10-и шаб ҳамин бародара задагӣ, маъим карагӣ. Хай, то кая ховмене, то кая? Шумо мардаке, мардаке, ҳамиқа гирдаи мардакӣ доре. Биёе, биёе, рӯза аниқ кунем, биёе, аниқ кунем. Ба и бӯй чӣ менем, ба як гум менем, бародар мо гум менем, всё равно гум мене, всё равно ғулом мешем. Биёе ки, бародаро, як гап шем, хезем, бирем, бирем ҳамун Тоҷикистон, бе ҷанги ҷанҷол, ба ҳамун ҷои маконе ки бурдиян, қабидиян. Илтимос, бародарон, то кай хаб менем, то кай рӯзи сиёҳ дамоа? Имина бачаҳои Рашт, бачаҳои Рашт, то кая хаб менем? Рафтан, ришоту ҳамаша трошидан, милоҳоту карагиша кардан дар ҳаққи милоҳоту. Хай, то кай хаб менем? Эмомалӣ, истеъфо! Озодӣ ба Иззат Амон! Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ, бародарон, хоҳарон, модарон. Мо, бародарои аҳл, чанд рӯз шид, ки ҳамун акаи Иззат Амона дидем. Бовар кунед, бисёр дил, гӯем ки, реша реша шид, бисёр зиқ шудем, барое ки мо он шахса фақат ба воситаи ҳамин интернет тамошо мекардем ва медидем, ки он шахсият як ғамхори миллат буд, барои миллати худ, барои халқи худ, бародарони аҳли ислом хизмат мекард. Ва ман ба ҳукумати Тоҷикистон, аслан ба президенти Тоҷикистон муроҷиат кардани гуфта: чӣ хел шумо худотона мақсад ғамхори миллат, пешвои миллат, асосгузори сулҳу ваҳдат мегӯй, ки тамоми халқ медонад, ки аниқ Иззат Амон ягон гуноҳ надорад, ба тӯҳмат гирифта бурда истоде, гӯем ки бар сари вай зулм карда истоде. Мақсад, чӣ хел пага ҳамин халқ тура эҳтиром кунад, ҳурмат кунад, пешвои мо гувад? Ман шахсан аз ҷои шумо шарм мекунам, барое ки и кора мардум аниқ медонанд. Ҳама, гӯем ки, 2 миллион, ҳазорҳо ҳазорҳо, ха, як хелои вай ай тарси ларза овоз набароварда иста, метарсанд. Не ки барои одамое ки метарсанд, ман гуфтанем, ки алҳамдулилло, мо мусулмонем, ба Худованд эмон овардагием. Худованд мегӯяд, ки марг, гӯем ки, барвақтам намеяд, дерам намекунад. Барои ҳамин, мисол, бародарон, натарсе. Хай, ҳамин Тоҷикистон ин як моли мо ҳай, мо моли Тоҷикистонем, Тоҷикистон моли мо ҳай. Ҳаққи мо ҳай, ки мо бироем, гӯем, ки бародар, мо медонем, ки мо зидди ҳамин хизмат, як инсоне ки дар хизмати халқ буд. Бойтарин инсон ҳамон одаме, ки дар хизмати халқ ҳай. Ӯе ки моли зиёд дорад, вай, гӯем ки, моли нест, вай ҳам мурдак, тамом, вайш, гӯем ки, ба дигар кас мемонад. Не ки ту дар хизмати халқ бошӣ, ку халқ доимо таърих тара ёд мекунад. И Иззат Амон номи ӯ дар таърих иншоалло сабт шудага. Барои ҳамин гуфтанием, ки ҳар як инсоне ки хатогии худша ислоҳ мекунаву мегӯяд, ки хай, ҳо, бахшиш, Ӯ одама бо ҳурмат мекунанд. Не ки вай одаме ки хатогишо ба кала намегирад, мегӯяд ки не, ҳамун обратно доказать мекунад, вай ҳеҷ эҳтиром надорад. Хай, ҳукумати Тоҷикистон диди ки ҳами халқ ҳама тарафдори ҳавай. Хай, бугӯ: узр, халқ, мо мисол хатогиме исбот мекунем, бародара баргардон ба ин халқа ки хизмат кунад. Набошад, дигар ин мурдуҳо, касаливу раҳ мондаи халқ дар раҳ мемонаву ҳеҷ ка дигар ба тоҷик мадад намекунад. Бо барои оне ки имрӯз мо ай пушти вай намехезем, гап намезанем. Шахсан ман аз Москов хеле дурум, бо чӣ ки гуфтем, ягон маҳал ҳамин инсонро надидем, мисол, не ки ёрдамаш нарасида, не ки ман боварӣ дорам ки чӣ хеле ки як инсонҳо мегӯянд ки ёрдамаш ба ман расидагӣ нестай, не ки агар дар кор мешида ман ёрдам ё ки дар ҳар як ононе ки мисол баъд аз ин муҳтоҷ мешидан, ёрии инсон мерасид. Барои ҳамин, бародаро, ҳушёр шавед, бедор шавед. Ҳақ шумо қарздоре ки хезе дифоъ кунед, ҳамчун як бародари мусулмон. Бале, зинда бошӣ, бародар. Нигаҳбонтон бошад. Ташаккури зиёд, Худо нигаҳдортон. Офарин ба ин шуҷоататон ва ба ин ҷавонмардӣ ва мардонагитон. Мо нишон метиҳем дигарҳоро ки ин хел бояд инсон. مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد الواحد، إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الأعضاء بالسهر والحمى. ما برای مردم باید نشان بدیم خیلی که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم فرموده است: مثال یک و دیگرش به مانند یک جسد باشه. اذا اشتكى منه عضو، اگر یک اعضای بدن او درد بکنه، باید چشم حرکت ببینه، پا حرکت کنه، دست بقپه. اینا همه به خاطر چی؟ به خاطر این درد از بین بردن. پا حرکت میکنه، دکتر میروه، چشم میبینه، زبان گپ میزنه با دکتر، گوش میشنوه. همه اعضاها در کار میدرویند که تا که این درد گم شوه. و ما و شما به همین شکل، هر جایی که نه تنها عزت امان، بلکه صدها زندانی دیگر داریم که اگر ما و شما باید جایگی اگر متحد باشیم، دیگر ملت هایی که در وطن ما و شما زندگی میکنند، ما سرجم بشیم، خدا خواهد انشالله این ظلم از بالای مردم برطرف میکنیم. زنده باشی برادر، خدا نگهدارتان. الحمدلله. خب.